дӯстони азиз, дарси имрӯзаи мо аз вазифаи хонагӣ оғоз мешавад. Имрӯз дунёи забонҳо вазифаи хонагиро иҷро кардааст. Мебинем мои родной город Душанбе, и я люблю свою родной город. Мой любимый город это Душанбе. Душанбе самый красивый город. Акнун хатоии дунёи забонҳоро мебинем. Чӣ хатоӣ дорад? Як хатоӣ кардааст. Мой родной город Душанбе дуруст. Я люблю свой город мешавад. Свою не. Мой любимый город это Душанбе. Душанбе самый красивый город. Яъне ки бояд вай бошад. Дар ин бай нуқта бошад. Вергул монда намешавад. Ҳар як ҷумла ҷумлаи маънидор. Блог Супермама. Я живу в городе Москве, но родилась в городе Душанбе. Очень люблю свой город. Блог Супермама дар ин байн шумо смайлик монде, ҳарфи калон омаде Душанбе, ҳамаш бояд ҳарфи майда биёяд. Свою не свой меша. Ай шумо ҳам хатогитон ҳамин аст. Я живу в городе Москве меша, родилась в городе Душанбе, дуруст. Очень люблю свой город. Свою не свой город меша. Свою аллакай хатои грамматикӣ дар забони русӣ ҳисоб мешавад. Ва ташаккур ба шумо ки таваҷҷӯҳ кардед ва вазифаи хонагиро бо баҳои 4. Шумо дунёи забонҳо баҳо 4 имрӯз. Аммо беҳтарин буд. Ташаккури хеле зиёд. Акнун мебинем Саодатро, подписчики беҳтарини мо. Я хочу написать о своем родном городе Душанбе. Я родилась в городе Душанбе. Там же закончила вуз и работала, но в данный момент нахожусь и проживаю в Москве. Саодат бисёрам дуруст нависондааст, ягон хатоӣ надорад, яъне грамматикаи он, шакли мазмуни он дуруст аст. Инҷо шумо аллакай фаҳмидед. Я хочу написать о своем родном городе. Ман мехоҳам дар бораи шаҳр зодгоҳи худ Душанбе нависам. Ман дар шаҳри Душанбе, я родилась в городе Душанбе, таваллуд шудам. Там же закончила вуз и работала. Дар ҳамон ҷо донишгоҳро тамом кардам ва фаъолияти корӣ доштам. Но в данный момент нахожусь и проживаю в Москве. Вале айни замон дар шаҳри Москав зиндагӣ ва қарор дорам. Дӯстони азиз, ташаккур мегӯем ба Саодат. Баҳои Саодат имрӯз 5. Мо кӯтоҳкар дарс мегузорем барои шумо. Дарси 5, то ки шумо дилгир нашавед. Дӯстони азиз, дарси 5. Фамилия, имя, отчество, год рождения. Ҳама ҷода вомехӯред. Насаб, ном, номи падар, соли таваллуд. Фамилия, имя, отчество, год рождения. Насаб, ном, номи падар, соли таваллуд. Откуда вы приехали? Дар ҳама ҷо аз шумо савол медиҳанд. Шумо аз куҷо омадаед? Ё шумо аз куҷо омадед? Откуда вы приехали? Шумо аз куҷо омадаед? Шумо метавонед гӯед ки аз кишваре ки омадед, Тоҷикистон, ё ки аз Душанбе. Чунин тарз ҷавоб додан мумкин аст. Из города Душанбе. Аз Душанбе. Из города масалан Хуҷанд. Шумо метавонед гап занед ки из города Хуҷанд. Семья. Ин матни имрӯзаи мо мебошад. Оила. Семья очень важна в жизни каждого человека. Оила дар ҳаёти ҳар як инсон нақши муҳим дорад. Семья очень важна в жизни каждого человека. Оила дар ҳаёти ҳар як инсон нақши муҳим дорад. Забони тоҷикӣ мо хеле рангоранг мебошад, бой мебошад. Мо метавонем ба ҷои оила хонадонро истифода барем. Дӯстони азиз, ҳангоми тарҷума. Акнун давомашро гӯш кунед. Семья – это самые близкие, родные люди, которых мы очень любим, которые дарят нам тепло, помогают в сложных ситуациях. Оила ин одамони наздиктарини мебошанд, ки мо онҳоро дӯст медорем. Ба мо гармӣ, хушбахтӣ бахшида дар лаҳзаҳои мушкил кӯмак мекунанд. Забони модари мо хеле бой аст. Семья – это самые близкие, родные люди. Яъне ин одамони наздиктарини мо мебошанд. Дӯстони азиз, ҳамин текстро метавонед азёд кунед. Ба шумо вазифаи хонагӣ навбатӣ. Это и родной дом, уютный и безопасный. Ин хонаи азизи мост ки беҳтарину бехатар аст, ё беҳтарини бехатар аст. Это и родной дом, уютный и безопасный. Мегӯям ки забони тоҷикӣ мо бой аст. Ин хонаи азизи мост ки беҳтарин, бехатар, маҳбубтарин. Шумо истифода бурда метавонед. Дӯстони азиз, родные люди – это подарок судьбы, который мы должны ценить. Тарҷумааш чунин аст. Одамони наздиктарин мо метавонем онро маҳбуб гӯем, дӯстдоштатарини мо гӯем. Одамони маҳбуб, наздик, ин барои мо тӯҳфаи тақдир аст. Мо бояд онҳоро қадру эҳтиром кунем. Одамони маҳбуб, наздик мо гуфта метавонем родные людиро. Дӯстони азиз, акнун ба словар омадем. Луғат. Семья, оила,
жизнь, зиндагӣ, раднии люди одамони наздик, одамони дӯстдоштатарин, одамони беҳтарини мо дар ҳаётамон. Падарк судбӣ тӯҳфа ё ҳадияи қисмат ё тақдир гуфта метонем. сенид қадр кардан, эҳтиром кардан. Дӯстони азиз, вазифаи хонагӣ: бо забони русӣ ду ҷумлаи дар бораи оилаи худ нависед. Агар наметавонед, ҳеҷ гап не, мо барои шумо тарҷума мекунем. дарсҳои мо содда аст, кӯтоҳ аст, то шумо дилгир нашавед. ин барои нафароне аст, ки тамоман масалан забони русиро хеле кам медонанд. мо мехоҳем ба онҳо ёрдам кунем. хоҳ дизлайк мемонед, хоҳ лайк мемонед, асос моро тамошо кунед, бо мо бошед. худованд нигаҳбонатон. ташаккури зиёд. поёни дарси панҷум. хоби хуш.